Салом, дӯстони азиз. Имрӯз сана 15 феврали соли 2025 аст. Ин барномаи мо бахшида шудааст ба соҳибмарраҳое, ки дар шаҳри Ҳисор аз номи водии Зарафшон баромад кардаву номи шаҳру деҳоти Панҷакенро боло бардоштанд, яъне ба дӯстон, мухлисон, хешу таборони Исматулло Паҳлавон, Иззатулло Паҳлавон, Афросиёб Паҳлавон, Ҷаҳонгир Паҳлавон ва аспи шодравон Холов Асад, ки 20 январи соли 2024 аз ин дунё даргузаштаанд. Асп бошад бо номи Сугат аст, аз деҳаи Ёрӣ. Дуюм аспе, ки бо ин асп Иззатулло Паҳлавон марра карданд, асп бо номи Шамшер аз деҳаи Варзи Канда, аспи акои Зубайдулло мебошад, ки мо муборакбод мекунем. Афросиёб Паҳлавон аз деҳаи Яккахонаи ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, шаҳри Панҷакент, бо аспи ноҳияи Данғара, асп бо номи Кобра, аспи ҳоҷи Самандар марра карданд. Рафтем, аз рафти ин марраҳо мехоҳам барои шумо намоиш дода бошам. Ҷаҳон Истиқлол нишаст. Афросиёб аст чӣ? Афросиёб. Афросиёб. Афросиёб, Кобра, аспи ҳоҷи Самандар. Рафт, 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 мерафт, рафт. Медарод, худо хабар, даромад. Даромад, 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 даромад. Гузашт. Қандата. Молодец. Панҷакент, вилояти Суғд, аспи ноҳияи Данғара, аспи ҳоҷи Самандар аст бо номи Кобра. Исмат омад. Исмат омад, э қандата хӯр. Ана ку қамчин кун. Э дар дазанада. Исмат, Исмат. Исмат. Ана молодец. Э қандата хӯр, ана якка кара буд. Молодец. Бурдаги Исмат Човандоз, ноҳияи Панҷакент, аспи Панҷакент, аспи шаҳри Панҷакент, вилоят Суғд, аспи шодравон Асадулло аст бо номи, аст бо номи Сугат. Инҷа ҳама мухлисои Исмат Паҳлавоне, ки аз водии Зарафшон омаданд, хурсандӣ кардасан, мана муборакбод кардасан якдигара. Мана инҷа раиси федератсияи бозии гӯзкашӣ акои Азамат, акои Ботур, мана ҳама ёригиҳо. Ман соҳиби аспам дар куҷои ҳаминҷа буданд, куҷое рафтан чӣ? Мана соҳиби аспе, ки Исматулло марра карданд, муборак шавад, ако, муборак шавад, зинда бошед, кам нашавед, барори кор шумо. Марай поён 500 сомон пой. Марай поён ҳамин. Дасти иззат, ако, ако, дасти иззат ба. Бозгашт марай боло. Акои Ботур, дасти иззат ба. Иззат. Иззатулло. Афросиёб ҳамунҷа, Ҷаҳон ҳамунҷа. Иззат ба, иззат ба, иззат ба. Иззат, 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 иззат. Рафтем, иззат. Иззат! Иззат! Ҳаст, да дасти иззат, дасти иззат оле. Дасти иззат ба. Баъди поёна рафтидан охир мекунем. Дасти иззат. Ҳолам иззат, ҳолам иззат, ҳолам иззат, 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 иззат. Равон, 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 равон! Иззат! Иззатулло, молодец, қандата хӯр. А нони додот ҳалол шавади. Парто! Аспи ки? Аспи ки? Аспи ҳоҷи Зубайдулло. Давай, рафтем. Иззат! Қандата хӯр. Қандата хӯр. Молодец. Шамшер. Бинед. Оё мурдаги Иззатулло Чувандоз, ноҳияи Панҷакент, вилояти Суғд. Исмат! Панҷакент аспи ҳоҷи Зубайдулло аст бо номи Шамшер. Ин паҳлавон Иззатулло Ҳадяев аз деҳаи Ёрӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ, шаҳри Панҷакент, водии Зарафшон мебошанд. Асп бо номи Шамшер аз деҳаи Варзи Канда, аспи акои Зубайдулло. Ногуфта намонад, ки рӯзи дигари ин бузкашӣ дар кадом як ноҳияи дигари Ҷумҳурии Тоҷикистон бозии бузкашӣ баргузор гардида, инҳо боз марра карданд, ки мо муборакбод мекунем. Поён бурдаги Иззатулло Чувандоз, шаҳри Панҷакент, аспи шаҳри Панҷакент, аспи ҳоҷи Зубайдулло номи аст Шамшер, 15 сомон. Хуш омадед, бачаҳои Панҷакент. Иззат! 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 Давай, як! Акои Азамат, ҳамроҳ шавед. Як, ду, Иззат! Иззат! Афросиёб! Ҳамроҳ шавед. Афросиёб! Афро! Афро! Афросиёб! Иззат! Эри, эри! Зад! Исмат! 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 Эри, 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 эри! Исмат, молодец! Мана Афросиёб, Иззатулло, Исматулло. Ҷаҳон, ай муваффақияти ҳама мо буд, брат. Он дафъа шумо будед, ин дафъа ино, бо дафъаи оянда навбати шумо, худо хоҳад. Зинда бошед. Молодец, зинда бош, то кам нашавед, он Панҷакент ба пеш. Иззатулло, қан занед, молодец, эй, бовар кунед, офарин. Ман дидам, ки барои Панҷакент шуда қадар ғайрату заҳмате ки кашиде, то бас гуфта набуд. Кам нашавед. Эй! Ой, Иззатулло, нони додото ҳалол будааст. Кам нашавед. Ана, паҳлавонои Панҷакент. Ҷа қатор шаведон кини? Кани, як, ду, се. Эй, Ҷаҳонгир ака, Ҷаҳонгир ака, як қан занед, молодец. Зӯр ҳунарнамоё кардед. Мо имрӯз як гурӯҳ, набинед, круглай пишти камера пурри одамои Панҷакент. Мо як гурӯҳ ҷавонон, аспдорон, аспсаворон, блогерон гӯем, наворбардорон имрӯз инҷо ҷамъ омадем, ки худо гуфтем, ки ҳамин як хурсандӣ шавад, як не, се хурсандӣ болои хурсандӣ шуд. Ва ман ногуфта намонам, ки ин муваффақиятҳои имрӯзаи ин паҳлавону ин аспҳои водии Зарафшон танҳо аз они худашон нест, аз они ҳамаи мо аст, зеро ки ман фикр мекунам, дар ин ҷо хизматҳои Ҷаҳонгир паҳлавона ман дидам, Амиршоҳ паҳлавона дидам, машҳур паҳлавон, Давлат паҳлавон, Мавлон паҳлавона хелоҳо ёрдам кардану кашокашу маслиҳату машваратошонро мо мушоҳида кардем. Инҷо Зариф паҳлавон буданд, дар инҷо ман дидам Шерроз, Шерроз паҳлавон буданд. Бовар кунед, аспдороне ки имрӯз бар инҷо аспатона хароҷот кардаву меҳнату заҳмат кашида овардетон ва ҳамин паҳлавонони номдори мо дар ин ҷоҳо марра карданду мо дар пеши яктоним то дӯстоне ки мегуфтанд, ки кани паҳлавонони мо рафта дар дигар ҷоҳо кани як марра кунанд, мо бинем, гуфтанд. Мо имрӯз тавонистем, ки нишон дода бошем. Ин ифтихори мо аст. Се паҳлавони номдор Ва ду аспи водии Зарафшон, махсусан шаҳру деҳоти Панҷакент, имрӯз соҳибмарра гардид, ки ин боиси хурсандии як водии одам аст. Ба ҳамин хотир Тоҷикистон ба пеш! Молодец, зинда бошед, муваффақияту музаффарият, зинда бошед, кам нашаведон. Муборак шавад, Афросиёб ака, муборак шавад, Ҷаҳонгир ака. Ҳамотон хуш омедон, рӯи Раҳмат, сафед. Раҳмат, раҳмат. Исматулло, молодец, ҳозир бигиред. Бо як бори дигар муборак шавад, кам нашавед, муваффақият. Иззатулло, ана мо ҳама хурсанд рафтем хона ба хона. Тамом, хонаотон ба Худо. Худо хоҳад, ака, Худо хоҳад, Худо хоҳад, Худо. Тамом, ака, мебием, Худо хоҳад, иншолло, иншолло мебием, Худо хоҳад. Зинда бошед, ака.